чӣ хел одамро аз рӯи расмаш тариқи интернет пайдо кунем ва ҳатто метавонед ки дувайникҳои худро ҳам пайдо кунед. барномаи Яндексро скачат карда дароед аз поиск ин нишонаро пахш кунед. ман худамро расм мегирам. ина маълумот дар бораи ман пайдо шуд. инстаграм ва якчанд сайтҳоямро баровард. ҳатто одами ба шумо монандро ҳам мебарорад. ина дувайники ман будааст. шумо чӣ фикр доред? ҳамин одам ба ман монанд аст? фикрҳои худро нависед. албатта ҳар як одам вақте кӯмаки худро мерасонад аз ин хурсанд мешавад. ман низ вақте ки ёрдами худам ба ягон одам мерасад аз ин хеле хурсанд мешавам. атрофиён ин кори маро хеле хуб қабул мекунанд, ҳатто дастгирӣ мекунанд, дар ҳолатҳои зарурӣ баъзан ба ман маслиҳатҳо низ мегӯянд. хулоса ба кори ман ягон тошо муқобил нестам. ҳама аз ин хурсандам. албатта маслиҳатдиҳӣ ҳам тарафи хуб ва ҳам тарафи бад дорад. чунки вақти блогер мешавӣ, як сухани агар хато гӯӣ, агар аллакай чӣ қадар одам мефаҳманд, пас аз ин баъзе баҳсу мунозираҳо шуданаш мумкин аст. барои ҳамин ин тарафи бад аст. ва тарафи мусбаташ аз он ки ба бисёр мардум кӯмаки худро мерасонанд. мардум дар мисол бисёр ҷоҳо мебинанд, ҳурмат мекунанд, эҳтиром мекунанд ва албатта ин тарафи хубиам дорад. ин кори дӯстдоштаи ман аст. боре ҳам дар бораи аз ин кор даст кашидан фикр кардагӣ нестам. ман ин кори худро дӯст медорам ва умедвор ҳастам ки то охири умр ин корро дӯст медорам ва давом медиҳам.